салому алейкум бачаҳои шикорчӣ. ина қафасҳои шикорӣ барои наркав хонамайда. Ина ҳамаш хонамайда, ина духтошон, баъд последни ина инош хонакалонай баландишон мисол 34, 33, 32 ҳами хеле баландишон. ҳар хел размера, касе ки чӣ хели размере ки мисол ба мувофиқи дилаш заказ кана. баъд хонакалоно размерош 4,5 сантиметр хонаҳош калон-калонай, баландишон 6-7 сантиметр баландай хонаҳошон. мисол баракиш 4,5 сантиметр. мисол наёш иношам ҳами хел бачени 1,5-2 сантиметр мисол инош. калай кавг дар хонакалонаш гаранти қати рӯст намекунад. ягон ҷо иниш қати вапше намеброяд калаш. ягон ҷо қати калаш намеброяд. тагушон 3 қабатай, ғавсишон 3 қаба латақаи духтагиай. мисол даставка дора, любой ҷо рӯй мекунем. любой ҷои шами Тоҷикистон рӯй мекунем. мисол гарантиш қати рӯй мекунем, мегирем. ин қафасҳо дар шаҳри Ваҳдат қарор дора. бародара ин ҳами хели қафасҳо метавонед занг бизанед. мисол ба любой ҷоро рӯй мекунем. баъд лайка фаромӯш накунем бародаро. дар охир гуфтем ки метавонед ба дили пур занг бизанед. ишонро мебарем, мерасонем дар любой ҷои Тоҷикистон.